мо Арменияда зиндагонӣ мекардем. И шабарам амҷа хизмат мекард, мара хизмат овардагия. Мара овард мондаку хизмат рафт. На лази тоҷикиро намедонистем, узбекиро намедонистем, хонагии урусиро намедонистем. Як ҳевар доштам, медонистем, душанбе дар завошни мехонд, дер меомад. Хатто шабарам хизмата буд кард омад. Ман уже расми тоҷикироям, лафзи тоҷикироям камотам ёд гирифтам, узбекироам ёд. Хизмата буд кард омад ва синима гуфт Маруся, как дела? Ман лафзи хичонкатӣ гуфтам, изо намекашӣ, як сол нашида, ты лафзи хитагун кардау, омада катима урусӣ гап мезанӣ. Ба сини хуштоманам гуфт, ча гуфт, ами гап зеста, я ба назарам тофтеста. Не бачам хидаш гап зеста, барои ки хеле гуфт ман хати урусӣ менависем, урусӣ ҷавоб медод. Хеле ман ҳайрон мешавам, хеле мара изо дод. Ба бачаам зенаш тоза ба чихелӣ кун, ты рафти даро тоҷикиро ёд, узбекиро камхат духтарои тоҷико меомадан хонаи мо. Мисол пеш меомадан мегуфтанд бишӣ. Ман гуфтам бишӣ. Ба худам фикр мекардам, ҳами бишӣ меган, значит меган садист, даст кати ишора мекарданда. Ба ҳама мешиштим. Ба мегуфтанд иҷа биё. Баъд значит меган иди суда. Ман худам уҷои ана дуюм бор ба вторник агар мара савол медоданд, дар фародам уҷои мефаҳмидам. Ана худам баъд тоҷикиram ёд гирифтем. И шабанам хизмат рафтам, баъд ҳеварам изиқ нашава гуфта, як кетмана дастам додану, мара пеши занако буда, гуфта амира чикнен, нигоҳ кардам, ман занако зада рафтистанд. Ман айкапошон зада рафтам, да лавшона намедонаму, неки нигоҳ кардам, ман алафҳоро зада рафтистам, ман зада рафтам. Баъд таблича омада, гуфта оҳӣ, и кия? Гуфта не пахта монда, не алаф. Баъд мара гардондан, овардан, даст сатӣ додан. Як одам кам урусиро медонист. Ана баъд марам як чура додан, гуфтам хунам хали, ама чигитора шунда рафтам бигида. Хан чизи гуфтан ама кора кардам. Фермо дар 10 сол гоҳуҷиши пешқадам шида кор кардам, мошин падарка гуфтагим. Ҳамидин бача ман кор бисёр кардам. Марусия Харазиян бештар гулдӯзӣ, тоқидӯзӣ, зардӯзӣ, чероздӯзию попурдӯзӣ ва аз ӯҳдаи дигар ҳунарҳо ба хубӣ мебарояд. Куртаи чакане ки ба бар намудааст, мегӯяд бо дастони худам духтам ва то имрӯз ба ҳунари чакандӯзӣ машғул асту бо дастони мӯъҷизаофараш офаридаҳои зебоеро баҳри наварусон, гулдухтарон ва модарон омода месозад. ҳунари чакандӯзиро имрӯз бо тарҳу диди нав ба ҷавондухтарони гирду атрофи ҷамоати танобчӣ меомӯзонад. Хуштоману занаки хуб буд. Ман ранги фарзанд дорӣ, мара ҳурмат мекард. Ай ватани худам, ман бисёр амҷа зиндагонӣ кардам. Ами расми тоҷикоро мада махула. Ба ҳунарора ҳами духтаракон меомадан хонаи мо, мешиштанд, медухтан ҳавас мекардам. Баъд мара гуфтам, ман гуфтам мара нишон будем. Хуштоманам баъд ҳам зани ҳеварам, ҳам хуштоманам, ҳами чизора хуштоманам нишон доданд. Аввал сари духтам, инам чакане дидестин, ана худам духтам, лекин ҳам чиро ман надухтам. Хуштоманам худаш чӣ карда, ҳами остинида часпонда. Ҳама чиза хуштоманам. Хуштоманам, ҳама чиза хуштоманам. ҳунарманд гилем мебурд, қолин мебурд, ҳама чизро ман ҳавас мекардам. Яхаёра ина куроғию итара чизора ай хуштоманам ёд буд. Ман намегум одами мисол дигар мамлакати мо, ҳамин Тоҷикистон мада махула, мисол ҳамин расми тоҷикора инами наврӯзӣ мекунанд, инами отала мекунам, кулчаву каламау, ина ганҷушу ҳамаша мекунам.
جمع میکنیم خروج میکنیم. бинандагони азиз, сайри наврӯзии мо дар ноҳияи Темурмалик идома дорад. Айни ҳол мо дар деҳаи Шибанай, ҷамоати деҳоти Чилчаҳ қарор дорем ва тавре шумо шоҳид гардидед, дар ин ҷо сокинон низ бо як хушҳоливу сарбаландӣ ҷашни Наврӯзро истиқбол гирифта истоданд ва айни ҳол дар суҳбати модари бисёр ҳам зебо қарор дорем. Ҳасанова Сафармо, додаи Темурмалик, дар деҳаи Шибанай зиндагӣ дорам. соҳиби 6 фарзанд, ҳама фарзандо хондагӣ, хонадор кардагӣ. мо дар ми қишлоқ говмол мекунем, ина гова медӯшем, ширша пелонда мепазем, дар дек онро гирифта ҷойғон меховонем ва дар чи андохта ҳамин хел дуғ мекашем. дуға ба халта рехта чака тайёр мекунем, айчака қуру тайёр мекунем. дар зимистон мо ура рутуб мекунем, ба ҳамсояҳо ва ба фарзандони худ таъмин мекунем. аз маскаи и рӯғани зар тайёр мекунем. ҳози дар ҳами чи мошинкаҳои светӣ биромадай, ай ӯ мошинкаҳода и дастӣ дуғш ҳам ба мазза, ҳам серҳосилай. пати маска мекунем, дӯҷӯш мекунем, кӯдако мехӯранд. мо якҷоя шуда бо дугонаҳои худ шишта оши тупа мекунем, оши бирида мекунем аз алафҳои саҳроӣ. қариб омада мумкин 5-10 минут паси дига тайёр шавад дуғи мо. баъде ки мо ин дуғро кашидем тайёр шид, маскаро мегирему, баъд дуғро ба халта мендозем. баъди дуғ чака мешавад, чакаро хурud мекунем. баъди чи дар зимистон хурутоб карда ба эла ҳамсоё ё фарзандо мехӯрем. ман ин ҳунарҳоро аз модарам ёд гирифтам. модари ман хеле кадбону буд. ҳози хайр ки ба мо ёд додан, ина мо ба пасмондаҳо ёд метиҳем. имрӯз таваҷҷӯҳи анамин духтарони деҳаи шумо ба анамин ҳунарҳои миллӣ чӣ гуна аст? аз ӯҳдаи дуғкашӣ мебароянд? Мебароянд духтарои мо, духтарои хеле зебоанд, ба ҳунаранд. Шигронаҷон ку биё як дубор дуға бикаш ки ман бефара шидам. Шигронаҷон биги чи ёш як каш бачам намиёра бо ки ба хита ёд мегирӣ. бига хонаи шавҳар захти дуғ мекашӣ. маска бачака бо шакаро мекунам, оши тупада мендозам. инаи тайёр шавад, дуға дар халта мендозем, маскаша мегирем, пати маска мекунем. дуғи мо тайёр шид, ина ҳози маскаша мегирем. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. мо дар фасли баҳор дар ҷашни наврӯзӣ бо дӯстонамон ҷамъ шуда усмакашӣ мекунем ва либосҳои миллӣ ба бар карда ба базмҳои наврӯзӣ рафта ва рақсу бозӣ мекунем. воқеан наврӯз ҷашни хурсандиҳост, ҷашни муҳаббату ормонҳои неки мардум, ҷашни зебогии табиату зиндагӣ ва рақсу бозиву суруру шодкомии хурду калон аст. дар ин рӯзҳои баҳорӣ шодии духтаракону кӯдакон ҳадду канор надорад. онҳо дар базмгоҳ гурӯҳ ҷамъ шуда расму оинҳои наврӯзиро анҷом медиҳанд.